Аввал Аминҷон абте ябо. Якашга ки буд ай пара? Ай параш бе ана хел. Ана хел бес. Я дӯстон азиз шаҳра нигоҳ кунед он қадар. Рафт. Ма 1 2 3. Ята дига. Э ана. Гали гулҳо гулме. Биши. Агар мардак бошад. Э гул ахса шаб та. Агар мардак бошад аз кула ана хел тез мекунам ва давом резам. Ҳо, ана хел мекунам. Ҳуй ку. Ҳуй ку. Э не. О, тамошо кардеса. Э, якай сафар зура. Якай сафара шӯхӣ мекунем. Ана хеле гӯшт овардор бинанд шербачаҳои ғариб. Ана. Раҷабалӣ. Инаме ғамаш наметем. Чие? Гӯш кесем гап. Ай! Ин шаҳбача мега, ина шери ирани Тоҷикистон. Раҳим Продакшн. Ана хелчин. Раҷу, ана шумо катр ханда. Ду кас ки буд акаҷон ки ку? Дабараш берам. Рост берам. Раиси якашга ки буд ай пара? Ай параш бе ана хел. Ана хел бес. Я дӯстон азиз шаҳра нигоҳ кунед он қадар. Рафт. Ма 1 2 3. Ята дига ҳазрати одам. Ята дига. Ма Пош безе бе олбей. Не, мумкин нест, пош грибок дорад. Ҳамаи прикол буд. Ё ҳеҷ съёмка намекунам. Ё Ё ютуб меравам. Шер наоли сараша сартрошон дар дуруни кор кунад. Фаҳмидӣ бишина. Не, оли бе бишина. Биши, шаҳ биши, шаҳ биши. Шаҳ биши. Бихе чо мешини? Биши. Оли биши. Агар мардак бошад. Гул ахса шаб та. Агар мардак бошад аз кула ана хел тез мекунам ва давом резам. Ҳо, ана хел мекунам. Ҳуй ку. Ҳуй ку. Тез ҳуй ку шустр я. Не, гул ҳеҷ намекунад, э, гул ҷазир намешавад. Ҳуй ку. Омад, омад, омад. Бой биё, бой биё. Бой биё. Ай боло биё, ай си биё кай сафар. Ина шаҳбача хизмат карди сай. Хай ҷо. Ту шаҳи. Пуску банан пуску бте. Аввал Аминҷон абте ябо. Э! Раҷабалӣ. Инаме ғамаш наметем. Чие? Ҷигар, и ҷигарои хитай? Пеш роску, роску. Ура инмака. Раҷу я шеър бугу. Ман алифборо бугу. Салому алайкум дӯстони азиз, набо як оши дигар мекунем. Ози мебинем оша чӣ хел тайёр мекунанд, оши туйӣ. Акай Сафар чанд килоро медозӣ? 15 кило. Дина чанд килоро дохтӣ? 30 тара. Ин ози повар акай Сафара мебинем. Ози дек холияй, баъд мебинем чӣ гап мешавад. Равғаншам дохтем. Ина. Гӯшти ош. Гӯшти ош. Пиёзша мегирем ака, ҳа? Ана. Ира пиёзузак бихӯранд мешавад. Мирзо да? Вале Мирзо мебинад, тамошо мекунад, мебинад. Гӯшта мепартои ака. Духтем. Мардами ғариб тамошо ки оша хеле шида дидаги нест, кайф кар. Ина намак овардан дим дег. Ана. Эй, ака Сафар хизмат кардем. Ана пура бинам, баъд ош чӣ хеле биям азаш мегирам. Ягон асартар мондай. Награфта ёхи. Ина. Ин савзи қиматӣ дар се таж дохти. Ана. Дальше бо тамошо кунем. Дӯстони азиз, инаи бринҷ. Ҳозир барои ошда духтан. Ана. Ина нахт, ина қадар нахта ҳозир ошда медозем. Ай, ана. Дидӣ? Ош мешавад. Мирча партофта ина зира буда, ана ина ош нигоҳ ки зардак шид. И ошои акаи Сафар ман нафаҳмидам ки чӣ ба зардак мешавад ранги оши бозорӣ. Ана гули гулҳо гулме. Ҳамин бо ошам вид дошта боша ку хӯрданаш кайфат метохӣ. О! О, дора ҷоҳо. Примерно бигира. Резиам сар шид. На шербача бӯи оша ҳис кун. Вай ана. Сартрошон сар шид. Ина. Оша ҷӯшидан шаби. Эй, я чӣ ҷӯшидеса. Ина бринҷа шуштан сар шид. Ина самоворда чой блақ блақ мешава. Ина шефода ангур ҳама ништия. Ина. Кам камаш ка ҳазор дум. Ҳа? Ора бигир гӯш кун. Бигирам буд мешаваи. Ина бо чой ҷӯшида чӣ дорад? Ина ториам инҷо. Фирдавс ту дараҷа чӣ кор? Ту ягон кор намекунӣ? Ин хизмата профессионал шидагӣ. Тайёр шид. Сони азиз, оша бинед. Ина. На, на. Ош шида? Шаҳа намети шаҳа? Шаҳра мумкин нест сиса хӯрдан. Раҷо? Гӯш кесем гап. Ай! Ин шаҳабача мега, ина шери ирани Тоҷикистон. Бих. Ман ҳешира бага мегирам, шумо хӯрдан мегиред. Хуш омадед, хуш омадед. Ҳама каска хуш омадед. Ош тайёр шид. Раҷо муборак шава хисанди. Хуни ё хуна хун. Ини хун ҷазир шида геле. Иштиёи том. Шабача чи назар фақат рӯғанӣ мехӯрад. Муборак шава Раҷон. Ахир гирифтана. Ина камера чира нигоҳ кунед, пиштиш да вертолета да пеш камера болои сар залубо. Э бача, ош шӯрбои шаҳра хӯрдо. Ҳама каса туи ҳансиф мондаем. Туи Раҷуда. Ик пат камерача чапоти дуздидага. Сафар оша кандид, а? Мегӯянд ки акай Сафар, шумо чанд нафар дар вақти саҳар? Ҳала мардуми ғариб шераку. О, тамошо кардеса. Акай Сафар зура. Акай Сафара шӯхӣ мекунем. Ана хеле гӯшта вардор бинанд шербачаҳои ғариб. Ана. Ана. Чӣ ба браф мегаи? Э, зинда боши, ака. Ҳам раиликам шогирдои маям аст. Ҳама каса иштиёи том анами шербачаҳо, агар анами работам, ҳама каса бихӯрен, чӣ хелай? Бина бен, ҳама каса худон бигем, шах хушбахт шава. Амин, Аллоҳу акбар.